Ассалому алайкум, бинандагони гиромии мухлисони футбол. Бо умеди хушиҳои рӯзгори шумо ва ғалабаи дастаи мунтахаби Тоҷикистон имрӯз бар Эрон барномаи то бозиро шурӯъ мекунем. Имрӯз бозиҳои даврӣ дар Арабистони Саудӣ байни футболбозони то 17-солаи Осиё ба поён мерасад ва танҳо дар гурӯҳи Д ду бозӣ боқӣ мондааст, ки яке Эрон бо Тоҷикистон ва дигаре Умон бо Кореяи Шимолӣ аст. Ва имрӯз тақдири ду дастаи дигар ҳал мешавад. Кадом дастаҳо ба бозиҳои Ҷоми ҷаҳон ва бозиҳои чорякниҳоии Ҷоми Осиё мераванд, имрӯз мо шумо бо ҳам хоҳем дид. Дар студия бо ман чун ҳамешагӣ Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев, хуш омадед ба барномаи мо. Ва имрӯз мо Аҳлиддин Турдиевро ҳам даъват кардем. Аҳлиддин Турдиев нафаре ҳастанд, ки ҳанӯз соли 2019 тавониста буданд, ки 17-солаҳои моро ба Ҷоми Осиё бароранд, вале мутаассифона бо ҳамон ҷурми COVID-19 он бозиҳо лағв шуданд ва Аҳлиддин натавонистанд, ки ин дастаро ба бозиҳои финалии чемпионати Осиё баранд. Аммо баъдан боз як ҳолати дигар бо 19-солаҳо буд. Аҳлиддин то ба бозиҳои Ҷоми Осиё бароварданд, вале он вақт Кубарев ба ин ҷо омад ба ҳайси сармураббӣ ва Аҳлиддин берун аз ин давра монданд. Хуш омадед ба барномаи мо ва имрӯз бозӣ ниҳоят ҷиддӣ аст. Пеш аз он ки мо бо шумо дар тамос бошем, ин ҷо ҳоло Иномиддин Аҳмадзод дар Арабистони Саудӣ ҳастанд ва дар марзи варзишгоҳ ҳузур доранд. Биёед бо он кас дар тамос мешавем. Ҳоло ин лаҳза Иномиддин, салом алайкум. Мебинам, ки варзишгоҳ дигар аст ва мо бори аввал дар ин варзишгоҳ бозӣ мекунем. Хуб, бигӯед, ки дар ҳайати даста имрӯз тағйиротҳо хеле зиёд ҳастанд, ба ҳамон ҳайати асосие, ки пеш буд, баргаштаем ва танҳо ман мехостам бифаҳмам, ки ба ҷои Розиқов, оне ки корти сурх гирифт, имрӯз кӣ бозӣ мекунад. Марҳамат, навгониҳо аз шумо аз Арабистони Саудӣ. Салом устод, салом бинандагони телевизиони варзиш ва ҳамкорон. Бале, мо дар варзишгоҳи Абдулло Алфайсал қарор дорем, ин ҷое ки нахустин бор акнун мунтахаби мо бозӣ мекунад. Аммо фикр намекунам, ки чандон таъсири калон бирасонад иваз шудани варзишгоҳҳо, ба хотири оне ки дар варзишгоҳи қаблӣ, дар варзишгоҳи Кинг Спорт Сити низ, хуб, Кинг Абдулло Спорт Сити низ чаманзори варзишгоҳ дар сатҳи бисёр олӣ омода шуда буд, омода карда шуда буд барои бозиҳо ва инҷо ҳам ҳамин гуна. Фақат фазои варзишгоҳ андак дигар аст инҷо, ки чандон таъсири калон нахоҳад расонд ба андешаи ман. Ва мунтахаби Эрон дар ин варзишгоҳ бозиҳои қаблии худро баргузор кардааст, яъне онҳо инҷо аллакай ду бозӣ карданд ва чандон бозиҳои бобарор надоштанд дар ин майдон, яъне пирӯзӣ ба даст оварда натавониста буданд. Ва дар мавриди ҳайат агар бигирем, хуб, чандон тағйироти зиёд ё тағйироти ҷиддӣ ба назар намерасад. Фақат ду нафаре, ки дар бозии гузашта дар ҳайати эҳтиётӣ буданд, ҳоло Ашурализода ва хуб бозингари дигар ба ҳайати асосӣ омаданд, бозингари шумораи 17 ва 21. Ва аммо дар мавриди корти сурх гирифтани Розиқов дар охири бозӣ, ки пас аз бозӣ ситоди мураббиён инро чандон баҳои хуб надоданд, яъне сарзаниш карданд бозигарро ба хотири оне ки дар ҳолати нолозиму корти сурх гирифт, қоидаи бозиро вайрон кард. Ба ҷои ӯ имрӯз Мубориз Мискиншоев, футболбозе ки дар бозӣ бар муқобили Кореяи Шимолӣ дар хатти нимҳимоя дар ҳайати асосии мо ба майдон омада буд, дар хатти дифоъ дар канори се дифоъгари дигар имрӯз рақобат хоҳад кард. Аз он наворҳое, ки шумо фиристодеду мусоҳиба бо футболбозони мо буд, ман мебинам, рӯҳия хеле болида аст ва ҳама мегӯянд бо боварии комил, ки имрӯз ба ғалаба ноил мешаванд. Инро чӣ гуна фаҳмем? Дуруст аст, дар ҳақиқат ҳамин фазо фазои ғалабаовар аст барои дастаи мунтахаби Тоҷикистон? Воқеан як чизро мо мушоҳида кардем, ки бозингарон дар дохили даста, яъне берун аз майдон, фазои дохилии даста воқеан бисёр хуб аст ва байни ҳам миллаи хеле олӣ доранд. Ин чиз метавонад рӯҳияи онҳоро дар ҳар ҳолат беҳтар кунад. Агар ба дастаҳои шояд бузурги футболии дунё мо баъзе вақт нигоҳ кунем, он ҷо равоншиносон ҳастанд, ки кӯмак мекунанд барои бозингарон баъди бохту. Ва дар ҳайати мунтахаби наврасони то 17-солаи Тоҷикистон имрӯз ба ғайр аз ситоди мураббиён, ба ғайр аз духтурон, ба ғайр аз масъулине, ки кору фаъолият мекунанд, ҳамчунин худи бозингарон дар миёнашон баъзе нафароне ҳастанд, ки худро вазифадор медонанд барои хушҳол кардани бачаҳо, барои бештар ангиза бахшидан ба онҳо. Нафароне, ки асосан дар ҳайат як қадам пештар аз дигарон ҳастанд, ҳам аз рӯи бозӣ, ҳам аз рӯи умуман хуб натиҷаҳо, онҳо метавонанд, ки рӯҳияи дастаро беҳтар кунанд. Ва воқеан Ангезаи хеле калон доранд бозигарони мо. Як чизи асосӣ, як сабаби асосие, ки ангезаи зиёд доранд футболбозони мо, маҳз ин аст, ки онҳо байни худ вақте суҳбат мекунанд, дар мавриди мухлисони футболи тоҷик сухан мегӯянд. Мегӯянд, мухлисони футболи тоҷик ҳақ доранд, ки шодӣ кунанд баъд аз пирӯзиҳои мо, ва мо вазифа дорем, ки барои онҳо ғалаба кунем. Ташаккур. Расонаҳои арабӣ менависанд, ки баъди бохти дастаи мунтахаби Эрон аз Кореи, аз Умон, аз Умоне, ки мо бо ҳисоби 2-1 мағлуб кардем, бисёр ғамзада буданд ва ашкашон ҳатто дар меҳмонхонае, ки он ҷо бо шумо якҷоя, ба фикрам, зиндагӣ мекунанд, бисёр зиёд буд, ҳузнангез буд. Ин дар ҳақиқат аст? Бале, мо баъзе аз ин ҳолатҳоро ҳатто шоҳид гаштем. Албатта, чӣ гуна каме мо шумо медонем, мураббиён баъзе вақт аз баъзе корҳо футболбозонро манъ мекунанд, бахусус истифода бурдани телефонҳои мобилӣ. Шояд як рӯз пештар ё ин ки як рӯз баъд аз бозӣ ҳамин гуна ҳолатҳо ҳаст. Мураббиёне, ки ҳоло дар канори шумо бо таҷрибаи хеле бой қарор доранд, инро аз мо хубтар мефаҳманд. Баъд аз бозӣ бар муқобили Умон ва баъд аз бохти бисёр дарднок барои Эрон, хуб, бозигарони мунтахаби Эрон шояд пас аз 6 ё 7 соат буд, ки телефонҳои мобилии худро дастрас карданд. Мо медидем, ки онҳо бо наздикони худ чӣ гуна суҳбат мекунанд ва ашк мерезанд ва таассуф мехӯранд аз ин ки онҳо натавонистанд дар он бозӣ ҳадди ақал як имтиёз ба даст биёранд. Ва аммо ман фикр намекунам, ки ин тасодуф ё ин таассуфи онҳо ва ин пушаймонии онҳо аз бохт дар бозии имрӯза пеши роҳи бачаҳои моро барои ғалаба бигирад, чунки ангезаи футболбозони тоҷик, чӣ гуна ки мо мебинем, бештар аз футболбозони Эрон аст. Яъне шумо мегӯед, ки бохти мо аз Кореяи Шимолӣ он қадар ба бачаҳои мо таъсир надошт, ғамзада набуданд? Не, умуман бохт дар ҳама ҳолат бохт аст, дар ҳама ҳолат бад аст барои як футболбоз. Мо инро аз наздик дар рӯҳияи бозингарон хуб медидем. Вале як чизи дигар ин буд, ки пеш аз бозӣ бар муқобили Кореяи Шимолӣ бозингарони навраси тоҷик андак эҳсосотӣ буданд. Ба истилоҳ, ҳамон стресс дар бачаҳо эҳсос мешуд. Мураббиён ҳам инро мегуфтанд. Сабаби асосияш ҳам аз ҳад зиёд аз ҷиҳати физикӣ пурқувват будани Кореяи Шимолӣ буд. Ва аммо баъд аз бохт, вақте ки ҳамагӣ як шонси дигар барои бозингарони навраси тоҷик боқӣ монд, дигар мо ин чизро ҳоло намебинем дар бозингарон. Ҳамагӣ омодаанд, ҳамагӣ омодаанд барои бозӣ кардан ва ҳамагӣ воқеан дар ҳолати хуб аз ҷиҳати рӯҳӣ, равонӣ қарор доранд. Ташаккур, Иномиддин. Мо ба студия бармегардем ва ин ҷо коршиносони мо дар бораи ин бозӣ мегӯянд ва мо баъди бозӣ боз бо шумо дар тамос хоҳем шуд. Саломат бошед. Хуб, тавре мебинем, рӯҳия хеле болида аст ва он ҷо футболбозони мо омода ҳастанд, ки дастаи мунтахаби Эронро мағлуб кунанд. Аз шумо сар мекунем. Умуман, баъде ки Аман бо Уман, бо дастаи Эрон ки ғалаба кард, фикр мекунам, ба бозингарони мо як боварӣ ба худ омад, ки агар ки мо ба дастаи Аман ғалаба кардем 2-1, мо метавонем, ки Эронро мағлуб кунем. Ва фақат имрӯзам барои мо фақат ғалаба дар кор аст. Шумо бозиҳои Тоҷикистонро дидед: як ғалаба ва як бохт. Аммо бохтамон баъди он ки таъвизҳо буданд, аз Кореяи Шимолӣ мо шикаст хӯрдем 3-0. Вале бозӣ то дараҷае дар қисми аввал хеле хуб буд. Дар қисми дуввум мо ҳамро, бигӯем, пароканда кардему аз ӯҳдаи дифоъ набаромадем. Бале, бозӣ хуб буд. Дар қисми аввал бачаҳо бисёр ҳаракат карданд, бозии хуб нишон доданд дар дифоъ, лекин дар қисми дуюм камтар ё монда шуданд, ё аз тарафи психологӣ камтар ба худ боварӣ накарданд ва дар дифоъ бисёр ба хатогиҳо роҳ додем ва ба дарвозаи худ се гол сар додем. Лекин мо боварӣ дорем ба бачаҳо, ки имрӯз як бозии хуб нишон медиҳанд. Ӯ хатогиҳое, ки бо Кореяи Шимолӣ буд, имрӯз бояд такрор накунанд ва дар дифоъ бояд хубтар бозӣ кунанд. Бо дастаи мунтахаби Эрон мо соли 2024 як вохӯрӣ анҷом додем, 3-1 ғалаба кардем бо ҳамин синсолҳо ва як бозии дигаре, ки доштем, бо ҳисоби 0-0. Аммо бозии мо имсол дар Ҷоми рушди Беларус ҳам барои ҷои ҳафтум мо бо ин даста бозӣ кардем, 0-0 буд. Ман фикр мекунам, ки ин қадар дастаи Эрон, чун дар бозиҳое, ки Ҷоми рушд буд, аз ҳама дастаҳо мағлуб шуд, имрӯз бозии зебое ҳам карда бошад дар муқобили мо. Умуман, албатта, хуб аст, ки вақте ки мо ду вохӯрӣ гузарондем, аз ҳайати дастаи ҳариф хабар дорем, ҷои сахту сусти дастаро медонем. Лекин имрӯз бозии даври сеюм аст, бозии тақдирсоз аст ва умуман бозие, ки дар даври гузашта буд, ҳама инҳо паси парда мебонанд ва фақат имрӯз барои ғалаба ҳар ду даста ба майдон мебарояд. Аксаран бозигарое ки дар ин даста ҳастанд, дар агар гӯем ки ҳозир ҳоло навакак боз инро Иномиддин қайд кард, ҳайати бозие ки бо дастаи Умон доштем, имрӯз ба майдон баровардааст. Яъне фарқкунанда буданд ҳайати дастаҳо дар бозии Кореяи Шимолӣ бо бозӣ бо дастаи Умон? Не, ҳамун ҳайате ки дар якум бозӣ буд, дар дуюм бозӣ ҳам ҳамон ҳайат буд. Танҳо се тавиз буд унҷо? Дар қисми дуюм. Бале, дар қисми дуюм тавиз карданд. Дар ҳайати асосиам аз аввал се бозигари асосӣ наомаданд. Бале. Хуб, мо ҳоло омор дорем. Аз оморҳое ки инҷо ҳаст, масалан, дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо Кореяи Шимолӣ чӣ гуна бозӣ кард ва дар ҳамин баробар дастаи мунтахаби Эрон бо Корея чӣ гуна бозӣ кард. Яъне ин бозии байни дастаҳои Тоҷикистон ва Кореяи Шимолӣ аст: 54 дар ихтиёр доштани тӯб дар муқобили 46. Шумораи зарбаҳо 16-8, ду маротиба зиёд ҳастанд. Зарбаҳои рост 9-1, зарбаҳои кунҷӣ 4-5. Хуб, бибинед, қоидавайронкунӣ 11-15 ҳаст ва ҳолати нобозӣ 4-1. Акнун мо ҳоло таваҷҷӯҳ мекунем ба бозии Эрон бо Кореяи Шимолӣ. Яъне мо метавонем аз ҳамин оморҳое ки дорем қудрати дастаҳоро бифаҳмем. Масалан, бинед, инҷо 73 бар 27, яъне кореягиҳо умуман намонданд, ки дастаи мунтахаби Эрон бозӣ кунад, ва шумораи зарбаҳояшон 19-6 буд, зарбаҳои росташон 7-2, зарбаҳои кунҷӣ 10-3, қоидавайронкуниҳо 7-14. Хуб, инҷо қоидавайронкунӣ аз ҷониби Эрон хеле бисёртар буд ва ҳолати нобозӣ 2 бар 1. Яъне бибинед, ки нисбат ба дастаи мунтахаби Эрон дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар муқобили Корея бозии хуб ҳам дошт. Бале, дар қисми якум бачаҳои мо хубтар бозӣ карданд, ҳаракат карданд, ки бо дастаи Корея чӣ дар дифоъ, чӣ дар ҳамла ҳаракат карданд, як бозии хуб нишон диҳанд, лекин дар қисми дуюм камтар бачаҳо Мо пеш аз бозӣ, вақте ки унҷо бо ҳам ҳузур доштем, унҷо Нарзулло Ашурализода дар майдон набуд. Дар бозии аввал дар аввал дар ҳайат буд, баъдан Меҳрубон Одилзода ва Баҳодур Назарзода. Ино се нафарое буданд, ки дар ҳайати асосии дастаи мо дар муқобили Корея бозӣ накарданд, вале қисми якум хуб бозӣ кардем ва баъди таъвиз шудан якбора бозии мо заиф гашт. Сабаби асосиаш чӣ буд инҷо ба назари шумо? Умуман, вақте ки баъди 30 дақиқа дар хатти муҳофизат мо хеле суст баромад кардем, умуман рафти бозӣ дар дифоъ хеле бад буд ва фикр мекунам, дуюм сабабаш ки барои корти зард доштан, барои ҳамин сармураббӣ маҷбур шуд, ки бозингарро иваз кунад. Хуб, инҷо аз ин голҳое ки, се голе ки гирифтем, ҳоло бибинед, ин голи дастаи Кореяи Шимолӣ аст. Айби дарвозабон то кадом дараҷа инҷо ифшо мешавад? Хати дифои мо аст ё ки дарвозабон ҳам инҷо ҳунарнамоӣ кард? Не, дарвозабон инҷо хуб боз ки ҳаракат кард, ки дарвозаро муҳофизат кунад, лекин бачаҳое ки дар дифоъ буданд, камтар аз ӯҳдаи ҳамин кор набаромаданд ва ба ҳариф шанс доданд, ки ба дарвозаи мо гол зананд. Хуб, ҳамин тавр ҳам ҳаст. Дӯстони гиромӣ, ин лаҳзаҳои бозии Тоҷикистон Кореяи Шимолиро мебинед. Дар ҳақиқат мо он аз нигоҳи шумораи зиёди бозигарон, ки дар хати дифоъ бозӣ мекарданд, мо инҷо бартарӣ доштем, вале гузаришшон хеле олӣ буд футболбозони Кореяро. Умуман, кореягиҳо дар ин бозие ки ҳаст бо Индонезия бисёр як бозии бисёр ҳам мукаммал ҳамеша доданд. Ду дастае буданд, ки аз нигоҳи суръат хеле бозии зебо нишон медоданд. Ҳоло биёед, инҷо мана дар ҳоле ки дар ин майдон ҳаст футболбозони, бале, дастаи мунтахаби Тоҷикистон ва ҳамчунин Эрон инҷо тамрин мекунанд. Аммо дар бозиҳое ки то ин дам ман ба шумо гуфтам, дар бозии байни дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон ва Умон мо бартариямон бар Умон бештар буд, ҳоло ки Умон дар бозие ки бо дастаи мунтахаби Эрон ҳам дошт, унҷо ҳам бартарӣ бар ҷониби Эрон буд аз нигоҳи оморҳо. Ҳоло инҷо хоҳиш мекунам аз коргардон, ки бозии байни дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон ва Умонро нишон диҳад. Бибинед, мо 61 бар 39 дар сафи пеш будем. Шумораи зарбаҳои мо инҷо 16 бар 15 аст. Зарбаҳои рост ҳам 4-2 буданд, зарбаҳои кунҷӣ ҳам бартарӣ бар ҷониби, хуб, умониҳо буд. Қоидавайронкунӣ ҳам бартарӣ бар ҷониби мо, инҷо мо бештар қоидаро бозӣ кардем. Ҳолати нобозӣ ҳамагӣ якто буд. Фарқи чӣ шуд, ки ба Эрон, ки аз дастаи мунтахаби Умон шикаст хӯрад инҷо? Бале. Ҳеҷ кас умед ҳам надошт. Умедам надоштанд, лекин мумкин эрониҳо пеш аз бозӣ фикр мекарданд, ки дар ин бозӣ ғалаба мекунанд бо осонӣ. Лекин ин футбол аст, барои пеш аз бозӣ ягон чӣ гуфта намешавад. Барои аввай дастаи Омон бо дастаи Эрон хуб баромад кард ва то охира бозӣ кард. Хуб, ин рахткани дастаҳо ҳаст. Ҳоло дастаҳо ба майдон ворид мешаванд. Ин дастаи мунтахаби Эрон аст, ки аввалин шуда ба майдон ворид мешавад. Ва ман инҷо аз шумо пурсиданӣ будам, ки имрӯз аз рӯи кадом тактика бозӣ мекунад? Масалан, дастаи мунтахаби Тоҷикистон кадом тактикаро бояд пеша кунад, ки ғалаба кунад? Ман фикр мекунам, ки албатта сармураббии мо бозии Эронро бо Умон албатта таҳлил карданд бо бачаҳо. Ва умуман вақте ки Умон бар Эрон ғалаба кард, фикр мекунам, бозигарони мо, шогирдони мо боварӣ ба худ ҳосил карданд, ки Эронро ҳам буридан мумкин аст ва фақат ҳоло инҷо That late loss against Oman on match day two. تو این 2 روز فرصت تلاش کردیم که به هر حال ناراحتی اون شکست رو از بین ببریم. In 2 days, we try for improve ourselves and forgot what's happening in the match against Oman. و امروز همه بازیکنان آمادن برای روز بزرگ و امیدوارم با یه صعود خیلی ارزشمند. And today, everyone is ready for the big surprise and our teams qualified to the World. You need to win today to have a chance of progressing. How are you hoping to secure three points today? مطمئنا امیدواریم، با امید کامل اومدیم و از هر نظر آماده. For sure, we have a good plan and also we خیلی امید، با تمام امید اومدیم و مطمئنیم full energy coming here. مطمئنیم بهترین عملکرد رو خواهیم داشت. And we are sure with the full quality we can play in today. Last question. What is your impression of Tajikistan and what kind of game are you expecting tonight? تاجیکستان تیم خیلی خوبیه. قبلا باهاش بازی کردیم، شناخت خوبی داریم ازش و امیدوارم که بازیکنهای ما امروز در این مقابل این تیم هم بازی زیبایی رو نمایش بدن، هم نتیجه خوبی بگیرن. We know Tajikistan. We play against them many times before that and we hope our player with the good playing do today and win this match. خیلی ممنون. Good luck. Мусоҳибаи сармураббии дастаи мунтахаби Эрон Аббос Чаманиёнро дидед, ки инҷо гуфт: омода ҳастем, мо дастаи мунтахаби Тоҷикистонро хеле хуб медонем. Бале, албатта, вақте ки дар мусобиқаи ҷоме, ки дар Минск гузашт, дар Беларусия бигем, дар он ҷо мо вохӯрда будем ва баъдан боз бо як вохӯрии дигаам дуранг бозӣ кардагем. Ва чӣ хеле ки сармураббии Эрон мегӯяд, мо умед дорем, лекин баъди шикаст хӯрдан аз Оман, фикр мекунам, ҳолиам дастаи Эрон ба худ омадагӣ нест, барои он ки чӣ хеле ки Аҳлиддин дар ҷо гуфта гузашт, эрониҳо ба майдон бо ҳарифи худ хеле бо боварӣ комил доштанд, ки Умонро бо як ҳисоби калон мағлуб мекунанд, лекин чунин нашуд ва ба мағлубият дучор шуданд. Мо ҳам як мағлубияти калон доштем аз Кореяи Шимолӣ. Барои ҳамин имрӯз бозӣ фақат бигем, 0 аз 0 сар мекунем. Бале, ҳоло футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳам инҷо вориди варзишгоҳ мешаванд. Ҳарчанд ин як гуфтан мумкин аст, лавҳаи таблиғотӣ аст, ки чӣ гуна дастаҳо ба майдон меоянд, чӣ гуна онҳоро истиқбол мегиранд. Хуб, гӯш мекунем ба радио. Today maybe Iran is dangerous than Korea and Oman. Can you say your opinion about it, about the chance of our national team? But Iran, they play a very good match, the first match against Korea, and they play the good match too against Oman. But for two, three occasions, they was unlucky. Iran is the first level for our group stage, and we must respect Iran because, like I told you last time, we play against one country. We play against one country that have 100 million of person. Tajikistan is small. It's 10 times small. And for this, we must be a lot of respect. We must be a respect too because all the players are very good players. They have a very good structure, have a good coach, and maximum respect for us to Iran. And today is the match or life or died, or inside or outside. And this match they change. I think this match they change the life for a lot of person in one way or in another way. For this is we are ready to give everything. Thank you. You're welcome. Thank you very much. Thank you. Thank you. Хуб, дӯстони гиромӣ, тавре дидед, сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон Раҷинӣ ҳам ҳаминро қайд кард, ки давлати аввалаш Эрон давлати бузург аст, хеле зиёд аз Тоҷикистон ҳам нуфуси аҳолиаш зиёд аст ва ҳам дар як сатҳи баланди бозӣ меистад, вале мо аз он ҳайрон шудем, ки чӣ гуна тавонистанд, ки дар ду фурсат, яъне тӯбҳои озодро аз дарвозаи худ аз бозӣ бо Умон гиранд. Ҳоло мо ин бозӣ байни дастаҳои Умон ва ҳамчунин бале, ҳайатҳоро дорем. Ҳоло ман хоҳиш мекунам аз коргардон, ки ин лаҳза бозӣ байни дастаҳои Эрон ва Умонро як лаҳза бидиҳанд, ки он голҳоро ҳам мо инҷо бубинем, ки чӣ гуна гол хӯрдан. Аз рӯе ки Раҷинӣ мегӯяд, ҳоло мегӯяд, мо инҷо омода ҳастем, ки бозӣ кунем, кадом натиҷае ки барои мо шавад, мо он натиҷаро қабул мекунем, яъне қабул медорем. Аз чӣ биёед, инҷо ҳам иштибоҳи футболбозони дастаи мунтахаби Эрон хеле зиёд буд, ҳарчанд ҳисобро боз карданд. Ҳоло ин лаҳзаҳо манзури мо мешавад. Бале, баъдан бубинед, ки дастаи мунтахаби Эрон аз стандартҳо, яъне зарбаҳои маъмулӣ бисёр хуб истифода мебарад ва дастаи мунтахаби мо фикр мекунад, ки дар бораи ин стандартҳо мисол фикр кардаасту тамрин кардааст. Бале, чизое ки мо дидаистоем, чӣ хел гол сар додану чӣ хел гол задан. Бале, дастаи Эрон бозингарош ҳам қад баланд ҳастанд, аз тарафи физикӣ ҳам бақувват ҳастанд. Барои мо бояд дар дифоъ ҳаракат кунем, ки камтар ба хатогӣ роҳ диҳем, камтар тӯбро ҳаракат кунем, ки бисёртар аз пеш дарвозаи худ ба пеш бояд ҳаракат кунем, намонем наздик, бояд нашинем дар дарвозаи худ. Дӯстони гиромӣ, тавре дидед, инҷо аллакай боз дастаи мунтахаби Эрон бо ҳисоби 2-1 ба сафи пеш мебарояд, вале хати дифои дастаи мунтахаби Эрон мушкилии зиёд дорад. Агар футболбозони мо ин мушкилиро истифода баранд, ба натиҷаи дилхоҳ расиданашон мумкин аст. Вале ҳамлагаронашон ҳам, мисле ки шумо гуфтед, ҳамлагаронашон ҳам аз нозуктарин лаҳза истифода мебаранд ва ба гол задан қодир мешаванд. Хуб, вақте ки ҳисоб 2-1 буд, ман гумон кардам, ки Эрон инҷо масъалаи ба ҷоми ҷаҳон рафтанро аллакай ҳаллу фасл мекунад, аммо бубинед, ки зарбаи пеналти таъин шуд. Инҷо Эрон ҳисобро, умониҳо бо ҳисоби 2-2 мусовӣ карданд ва он рӯз шодӣ аз ҳама бузург барои умониҳо буд. Тавре ман ба шумо аллакай гуфтам, дар ин бозӣ, дар ин гурӯҳ ҳар чор даста имконияти баробар доранд. Ягон даста ҳоло имконияти аз мусобиқаҳои ҷоми ҷаҳону аз чорякниҳоӣ дур шуданро фикр ҳам накардааст. Бале, албатта, чӣ хеле ки мо мебинем дар бозӣ. Бубинед, инҷо ҳоло як лаҳза ҳамин ҷо бубинед, ки чӣ қадар зиёд бозигарони хати муҳофизати дастаи мунтахаби Эрон ҳастанд ва чӣ гуна ин бозигаре ки ҳоло ҳаст мегузарад. Ин бисёр як осонгузар буд хати дифои дастаи мунтахаби Эрон. Умуман, аз рӯи ҳисоби бозӣ, ки вақте ки хати муҳофизат се гол сар медиҳад, и худ аз суст заиф будани хати дифоъ аст. Ва фикр мекунам, имрӯз сармураббии мо албатта як ҳайате ки барои ба майдон баромадан ва ӯ вазифае ки дар назди мо монда шудааст, натиҷаи даркориро бояд ба даст биёрем. Ва умуман имрӯз чӣ хати дифои Эрон бигем, дар ду бозӣ чор гол сар дод ва мо албатта ки аз Кореяи Шимолӣ, ки як ҳарифҳои сахтсар буданд, фикр мекунам, имрӯз бозиро хати дифоъ бояд иҷро кунанд. Агар хати дифои кадом дастае ки хуб баромад кунад, ҳамун даста бояд ғалаба кунад. Имрӯз бубинед, ки дар хати ҳуҷуми мо ду бозингар бозӣ мекунад, ҳам Назриев ва ҳам бозигари рақами 17, ки мо гуфтем, ки дар бозии дигар маҳз ӯ нарасид ва баъди баромаданаш лаҳзаҳои фурсатҳои голзаниро зиёд пайдо кард. Бо ду ҳамлагар бозӣ мекунем имрӯз мо аз рӯи он нақшае ки ман ба шумо гуфтам. Мумкин гуфти вай, ки мумкин сармураббӣ фикр кард, ки дар ҳамла мо бояд Бисёртар фишор биёрем ва бозиро ба фоидаи худ бояд тамом кунем. Барои бо ду ҳамлагар мумкин бозӣ мекунад имрӯз. Хуб, дар ин бозиҳои Ҷоми Осиё нишон доданд, ки дар ҳақиқат дастаҳои хубтару беҳтар ҳастанд. Масалан, дастаи мунтахаби Ӯзбекистон аз гурӯҳи А, биёед таваҷҷӯҳ мекунем ҳоло ҷадвали гурӯҳи Аро, ман мехоҳам, ки инҷо ба мо нишон диҳанд. Дастаи мунтахаби Ӯзбекистон бе ягон душворӣ, бо як бозии зебояш, бо як гӯем услуби хоси бозиаш аз ҳама бартар буд ва бибинед, ҳоло дар зинаи аввал ҳама дастаҳоро мағлуб кард. Баъдан Арабистони Саудӣ аз ин гурӯҳ тавонист, ки хуб барояд. Соҳибони майдон дар бозии охирин маҳз Ӯзбекистон бо Арабистони Саудӣ бозӣ карданд ва 2-0 Арабистони Саудӣ ғалаба кард ва ин дастаҳо аллакай дар бозиҳои чорякниҳоии Ҷоми Осиё ҳастанд ва инчунин дар Ҷоми Ҷаҳон. Бори аввал ҳашт даста якбора ба Ҷоми Ҷаҳон меравад ва ин бозиҳои Ҷоми Ҷаҳон дар Қатар мегузаранд. Хуб, дар гурӯҳи Б чи? Дар гурӯҳи Б каме душворӣ барои, бибинед, Ҷопон буд. Ҷопон нисбат ба солҳои пешин дар ин гурӯҳ, ки Амороти Муттаҳидаи Араб, Австралия ва Ветнам буданд, инҳо ҳам то даври охир мубориза баробар буд. Бибинед, се даста чор имтиёзӣ гирифт ва аз ин Австралия ба бозиҳои оянда намеравад ва Австралия дар бозии охирина Ҷопонро мағлуб кард. Аз ҳама аҷиб он буд, ки Австралия, хуб, дар баробари Аморот хуб бозӣ накард, бохт, вале Ҷопонро бурд. Дар гурӯҳи С чи? Дар гурӯҳи С ҳам биёед як бор дигар таваҷҷӯҳ мекунем. Инҷо аз ҳама дастае, ки ҳамаро мафтуни худ кард, маҳз Индонезия аст. Индонезия як бозие нишон дод, ки ҳоло бозиҳое, ки даври чорякниҳоӣ мегузаранд, инҷо мо хоҳем буд, ки чӣ гуна хоҳад буд. Ҳама бозӣ ҳафт гол зад, якта гол сар дод аз дарвозаш ва нӯҳ имтиёз ба даст овард. Яъне инҷо ҳам ғайричашм дошт. Кореяи Ҷанубӣ дар охирин лаҳзаҳо масъалаи ба даври дигар рафтанро ҳосил кард. Инҷо Яману Афғонистон хуб нисбатан сустар буданд. Ва ниҳоят ҳамин гурӯҳи мо, ки ман ҳоло гуфтам, гурӯҳи моро ҳам мехоҳам ҷадвалашро як бор ба мо нишон диҳам. Радабандиро бибинед: Кореяи Шимолӣ чор имтиёз дорад. Имрӯз чӣ буданаш мумкин? Агар Эрон ба мағлубият дучор шавад, бо шаш имтиёз мо ба ҷои аввал мебароем ва агар Умон Кореяи Шимолиро шикаст диҳад, Тоҷикистон бо Умон ба бозиҳои минбаъда мераванд. Агар Кореяи Шимолӣ Умонро мағлуб кунад, Кореяи Шимолӣ бо Тоҷикистон ба даври дигар мераванд. Агар Тоҷикистон бо Эрон мусовӣ бозӣ кунад, он вақт бубинед, ки чор имтиёз аз мо мешавад ва мо, Умон агар ғалаба кунад, Умон шояд бо Тоҷикистон мераванд, чунки мо Умонро буридем. Ҳоло аз рӯи ин ҷадвал ҳам нигоҳ мекунем, ки хуб, ноқисии ду тӯб дорем, вале аз сабаби он ки бар Умон ғалаба кардем, мо ҳамеша пешсаф ҳастем. Яъне барои мо аз ҳама осонтарин лаҳза нисбат ба Умон ва Эрон аст, ки ба бозиҳои минбаъда равем. Хуб, акнун биёед таваҷҷӯҳ бикунем ба ҳамин футболе, ки ҳоло чун мо мегӯем, барои он ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон то ба ин дараҷа расад, Федератсияи футболи Тоҷикистон ягон чизро дареғ надошт. Федератсия он лаҳзаҳое, ки шумо масалан дастаатон бозӣ мекард, ин қадар зиёд ба сафар нарафтаед: ду маротиба ба Қатар, ду маротиба ба Арабистони Саудӣ, як маротиба ба Беларус, ба Туркия. Яъне ино бояд ки ҳамин ҷо ғалаба кунанд. Агар ғалаба накунанд, он вақт намедонам, ки Федератсияи футболи Тоҷикистон минбаъд дар бораи гирифтани ё ки интихоб кардани мураббиёни хориҷӣ, ки агар ба Ҷоми Ҷаҳон бароварда натавонанд, чӣ нақш хоҳад баст. Имрӯз масалан шумо бо наврасон кор мекардед, бо ҷавонон кор мекардед, шумо муаллим ҳам ҳамчунин. Чӣ сатҳ ҳаст дар дигар клубҳои мо, ки имрӯз масалан ин бачаҳо инҷо ҷамъ шуданд? Бачаҳо хуб ҳастанд. Дар он клубҳое, ки онҳо бозӣ мекунанд, бозии хуб нишон медиҳанд ва мураббие, ки онҳоро даъват кардааст, ба онҳо боварӣ кара даъват кардагиай. Барои мо аз ин бачаҳо умеди калон дорем. Барои бачаҳо бисёр шароитҳои хубро ташкил карда буданд Федератсиони футболи Тоҷикистон. Чанд ба мусобиқаҳо иштирок карданд, чанд мусобиқаҳода хуб баромад карданд ва имрӯз мо умеди калон дорем, ки бачаҳо як бозии хуб нишон медиҳанд сарҷамона. Ӯ хатогиҳо, ки дар бозӣ бо Кореяи Шимолӣ буд дар дифоъ, имрӯз бояд ба ӯ хатогиҳо бояд роҳ надиҳанд. Мо боварӣ дорем, ки мураббиён бо бачаҳо шишта бозие, ки буд бо Кореяи Шимолӣ. ҳаллу фасл карда, ба бачаҳо фаҳмондагианд, ки чӣ кор кардан дар кор аст дар ин бозии ҳалкунанда. Маълим, ҳастанд бозигароне, ки масалан берун аз ҳамин дастаи мунтахаб монданд, бозигарони беҳтар, ки аз назари мураббӣ дур монданд, намедонам, ё ки чизи дигар. Умуман, аз ин ҷо, аз академия, масалан федератсияи футбол, академияи Истиқлол ҳаст, аз ҳамон ҷо бисёртар ҳастанд ё ки на? Ман фикр мекунам, ки албатта ба сармураббӣ бояд ёвароне, ки кор мекунанд, бояд бисёр айтиянд, ахборот диҳанд ба рӯи бозингарон. Ва умуман, вақте ки чунин дастаро мо имрӯз ба бозиҳои осиёӣ сафар кардем, албатта ё беҳтаринанд, ки дар ҳамин мусобиқот иштирок мекунанд. Хуб, дӯстони гиромӣ, як чизи дигарро ба шумо мегӯям. Агар инҷо дастае, ки ғолиб меояд, бо дар бозиҳои чорякниҳоӣ, ки аллакай баъди ин бозиҳо, баъди анҷоми ин бозиҳо аллакай бозиҳои чорякниҳоӣ ҳам шурӯъ мешаванд, дастаи мунтахаби Кореяи Ҷанубӣ бо ғолиби гурӯҳи Д бозӣ мекунад, яъне бо ғолиби ҳамин гурӯҳ, ва ҳамчунин дастае, ки ҷои дуюмро мегирад, ин ҷо бо Индонезия бозӣ мекунад. Ин Индонезия аз Кореяи Ҷанубӣ ҳам бисёр сахттар аст. Шумо бозиҳои Индонезияро дидед? Албатта, бозиҳои Индонезия хеле ба ман маъқул аст. Умуман, баъди солҳои 2018, 19 футболи Индонезия хеле ман дар ёд дорам, вақте ки наврасони мо дар Малайзия иштирок карданд, дастаи Зайни Раҳимов, ки ба Ҷоми ҷаҳон ба Бразилия роҳхат гирифтанд, дар ҳамон мусобиқот Индонезия хеле бозии хуб нишон дода буд. Ва чӣ хеле ки мебинем, солҳои охир футболи Индонезия албатта як чии худро дар як чи баланд меравад, дар қатори дастҳои Япония, бигем, дастҳои Саудӣ. Ё ки фақат мо дидем, ки дар ин мусобиқот Австралия хеле заиф бозӣ кард, умуман ба бозиҳои Ҷоми ҷаҳонам набаромад, роҳхатам нагирифт. Бинандаи закии мо ҳоло фикр мекунад, ки аллакай мо инҷо дар ҳамин ҷо нишаста барои дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳариф мегирем, Индонезия ё Кореяи Ҷанубӣ аст. Албатта, ин умед аст, хеле хуб аст. Аммо, дӯстони гиромӣ, ҳаминро ҳам ёдрас мешавам, ки дастаи мунтахаби Эрон ба наздикӣ дар Ҷоми рушд бозӣ кард ва он ҷо ҳунарнамоии футболбозони мо ҳам хуб набуд. Ба кадом хотир, мо дар ин бора пурсидем. Он ҷо шумораи хеле зиёди бозигаронро бурданд, ҳамаро санҷиданд ва аз байни ҳамон нафарони зиёде, ки дар Беларус буданд, инҷо ҳамонҳое интихоб шуданд, ки дар Ҷоми Осиё ҳастанд. Ва Эрон аз дастаи Россия бо ҳисоби 2-0 мағлуб шуд, аз дастаи Озарбайҷон 1-0 ва аз дастаи Қазоқистон 2-0. Яъне дар баробари дастаҳои аврупоие, ки инҷо дар ҳамин гурӯҳ буданд, хуб ҳунарнамоӣ карда натавонист. Дастаи мунтахаби мо ҳам ҳамин гуна аст. Ва инҷо ҳоло ба ман мегӯянд, ки лаҳзаҳое фаро расида истоданд, ки бояд мо барномаи худро ҷамъбаст кунем. Дӯстони гиромӣ, дар ҳақиқат бозӣ ниҳоят ҷиддӣ аст, муҳим аст барои ҳама дастаҳо, чун сармураббиёни ҳарду даста ҳам гуфтанд, ки ин муҳим аст. Муҳим аст аз он хотир, ки бозии охирин аст ва дар ин ҷо ғолиб метавонад, ки ба бозиҳои чорякниҳоии Ҷоми Осиё 2025 ва ҳамчунин бозиҳои Ҷоми ҷаҳони 2025, ки дар Қатар баргузор мегарданд, роҳхат гирад. Хуб, вақти мо дар ҳамин ҷо барои барномаи То бозӣ ба поён мерасад ва мову шумо дар бораи дар бозии дар барномаи баъди бозӣ бо ҳамин ҳайате, ки ҳоло ҳастем, вомехӯрем. Ё бо шодӣ, ё бо ғам ин шабро хайру хуш мекунем баъди бозӣ. Аммо умед дорем, ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон имрӯз шукӯҳу шаҳомати футболи Тоҷикистонро хуб нишон медиҳад.